салому алейкум тамошобинони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Бо дархости зиёди шумоён дӯстони азиз, мо омадем ба мағозаи фурӯши молҳои техникӣ, яъне телевизор, яхдон, кондитсионер ва ғайра. Ҳозир аз нарху навои онҳо барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон, навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. мағозае ки мо ҳозир ба навор мегирем дар тарафи Somon Bozor қарор дорад. ин мағоза молҳои техникӣ ба номи Хайрулло. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед, бо дархости зиёди шумоён мо омадем ба мағозаи молҳои техникӣ. ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои яхдонҳо, телевизорҳо, мошинаи ҷомашӯӣ, ҳама намуди молҳои техникӣ барои шумо маълумот медиҳем. яъне дар ин як тарафи мағоза яхдонҳои замонавӣ ҳаст. инҳо дукамираги инҳо дукамираги мисол манин чанд пулако манин фирми Спаро будад 1900 сомон бо мана битон худохар савдо кида арзон кида медиҳад. ин хелденикои помир мана 2500 сомон. ин 3 солик ҷойко манин мана боз манин ҷанда хелденики техномир мана нам ду камераги манин камераи болош این کامرای پایین فیلمی رویال این کفالت 3 سال مختصیان یعنی سراتف دست خیلی سراتف. این سراتف چند پولکو؟ سراتف 3200 سومون. باز اینجا نه خیلی نیکی یختانی لیدر یختانی لیدر من همه نبودی یختان ها این در مغازه گذاشته شده گیرنه. چه خیلی که دیده ایستاده. باز اینجا تفتون ها هست، یعنی میکروالنوفکه میگن. میکروالنوفکه ها برای فرش گذاشته گیرنه. این ها پلمبه دار. این در یک پهلوی مغازه میگه که دستمال‌های زمانوی گذاشته شدگی برای فروش. یا چند پول تا چند پول؟ از 120 سومون تا 250 سومون بنه دستمال‌های زمانوی. اینجا باز چاینک‌های الکتریکی بنه تیفال گذاشته شدگی. همه نمودی تکنیک‌های молҳои техникӣ ҳама навдаш ҳаст. мана дӯстони азиз, дар як паҳлӯи мағоза манин мошинаҳои ҷомашӯии замонавӣ ба монанди фирми LG,
Media Rosso Samsung LG 2 kilogramm 2 kilo bуда ҳаҷми гунҷоиши 2 кило мани дохили барабанаш ҷо бо майҳошам несиби 10 сол буфте ако фирми LG тон чанд буд мошини ҷомашаи 3300 сомон мани фирмаи LG инҷа медиа бо росо ҳаст хай мани боз Samsung мана ино ҳама 6 килои будахана 6 килограмм онҷои 6 мани дохилаш Samsung-тон чанд пул ако 3200 сомон бо мана хоҳишмандо мисол бо арзон кида савдо кида медиам мана дӯстони азиз чӣ хеле ки дидаи соли фасли зимистон ин мувози нархунавои ин пешкаҳо мисол ман инҷа каврғаҳо пурсон шудим 450 гуфтӣ на ако 450 сомон ин каврғаҳо мани печкаҳои мехи плоски экран мегӯян 450 сомон инҷа консенеро маяшбе нигоҳ кард нӯи 12 мисол нӯиш чанд пул нӯиш 2800 2600 бо савдо мешавад бо 12 вайҳо 3200 3300 ҳамехе 39 фирмашро якун нигоҳ карда фирмаҳои ин гириҳо камтар сифатош аъло ман инҷа телевизорҳои смарт мана ҳамаш теду мебошад ё чанд пули ако 1600 сомон сар мешава то чанд пул ако аз 1600 сомон то 1900 сомон ва и размери 32иш ин болонгитон чанд пул ако 5500 фирми TCL размераш 48 смарт ТВ метавонтон мисол телевизор ҳама майҳои ҳозиру замон дӯстони азиз чанд лаҳза пеш мо аз нархунавои молҳои техникӣ огоҳӣ пайдо кардед агар шахсоне ки ҳамин наворо тамошо керда бошанд хоҳишманди мисол харидани яхтон телевизор ё консенер ё мошинаҳои ҷомашӯӣ бошанд марҳамат телефон барои маълумот 92 889 88 18 занг занитон ва аз молҳои техникӣ босифат харидорӣ намоитон боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.